дастаҷамона тамошо кардани паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро дар тамоми вазорату идораҳо ба муҳимияти ин паём метавон рабт дод. Зеро паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат пеш аз ҳама ҳуҷҷати сиёсиву ҳуқуқӣ санади муҳим ва сарнавиштсозест, ки дар он сарвари давлат самтҳои стратегии рушди мамлакатро дар ояндаи наздик эълон медорад. дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон бо майли зиёд паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақоми олии қонунбарори кишварро тамошо намуданд. дар низоми муосири давлатдории мо паёми президент ҳуҷҷати муҳими расмӣ, барномавӣ ва муайян-кунанда буда яке аз роҳҳои ифодаи равшани рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва фарҳангию сиёсии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад, ки он дар баргирандаи барномаи мукаммали кории тамоми ниҳодҳо арзёбӣ мегардад. кормандони вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон низ дастаҷамона паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистонро тамошо намуда бо ҳисси ватандорӣ ва ифтихори миллӣ аз нуктаҳои асосии паём аз ҷумла нисбат ба рушди устувори иқтисоди миллӣ, баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ дар кишвар ва дигар масоили вобаста ба рушди босуботи мамлакат аҳамияти хоса зоҳир карданд. пешвои миллат ин навбат низ дар паёмашон арзиши олӣ будани ҳуқуқи инсонро дар тоҷикистон махсус таъкид намуданд. ин маънои онро дорад, ки минбаъд кормандони вазорату идораҳои ҳуқуқӣ вазифа доранд, ки дар самти ҳифзи ҳуқуқ озодиҳои инсон талоши бештар намоянд. дар идораи зертобеи вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон раёсати асноди ҳолати шаҳрвандӣ низ паёми президент ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро, ки ба масъалаҳои ҳифзи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, ҳифзу эҳтироми истиқлолияти давлатӣ ва ормонҳои халқи тоҷикистон, татбиқи ҳадафҳои стратегии баҳри ободии ватани азизамон, баландбардоштани сатҳи таъмини иҷтимоии аҳолӣ ва қишри осебпазири ҷомеа, ҳифзи ҳуқуқ озодиҳои инсон ва шаҳрванд, таъмини амнияти минтақа ва ҷаҳон равона гардида буд тамошо карданд. махсусан дастуру роҳнамоиҳои пешвои миллат дар самти устувор нигоҳ доштани оилаҳо, ки асоси ҷомеаи суннатии моро ташкил медиҳад, минбаъд дастурамали фаъолияти кормандони соҳа хоҳад буд. ҳайати кормандони палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар кормандони сохторҳои давлатӣ паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақоми олии қонунбароро мустақиман тамошо карданд. паём сухани самимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар ҳамватан, пайғоми пурнишод барои насли имрӯзу фардо ва муждаи созанда дар роҳи пурифтихори рушди давлатдории тоҷикон мебошад. паёми навбатии пешвои миллат барои мардуми шарифи тоҷикистон воқеан таърихист, зеро он тараққиёту пешрафти соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, илму фарҳанг ва сиёсати дохилию хориҷии мамлакат ва вазифаҳои минбаъдаи давлату ҳукумати мамлакатро барои як сол ва солҳои оянда мушаххас намудааст. аз ин ҷост, ки паёми президент ҳамасола аз ҷониби сокинони мамлакат ҳамовозии зиёд пайдо намуда, роҳи дурахшони тоҷикистони тоза истиқлолро муайяну мушаххас мекунад. бо дар назар дошти он ки аз паём то паёми дигари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамаи ҷанбаҳои ҳаёт гомҳои устувор гузошта мешаванд ва пешравиҳои назаррас рӯи кор меоянд. мардуми кишвар паёми навбатии сарвари давлатро дар хона, ҷои кор, хулас ҳар ҷое ки қарор доранд аз шабакаҳои телевизионӣ тамошо карданд. дар баробари даҳҳо вазорату идораҳои давлатӣ кормандони дастгоҳи суди олии ҷумҳурии тоҷикистон, бонки миллӣ ва мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро тариқи шабакаҳои телевизионӣ тамошо карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёмашон ба Маҷлиси олӣ доир ба таъмини адолати судӣ, иҷрои қарорҳои судӣ таъкид доштанд, ки суди олиро зарур аст, ки бо дар назардошти таҷрибаи пешқадам механизми самараноки таъмини иҷрои қарорҳои судӣ ва чораҳоро ҷиҳати таъмини фаъолияти иҷротчиёни суд таҳия ва пешниҳод намоянд. дар ҳамин росто фаъолияти мутаъддили низоми бонкӣ дар шароити имрӯза яке аз омилҳои асосии тараққиёти босуботи иқтисодӣ ба шумор меравад. бонки миллӣ низ вазифадор гардид, ки фаъолияти бонкҳо, ташкилотҳои қарзӣ ва корхонаву муассисаҳои буҷетиро ба таври қатъӣ назорат намоянд ва дар самти ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои қонунии амонатгузорон пеш аз ҳама нигоҳ доштани эътимоди аҳолӣ ва иҷрои уҳдадориҳои бонкӣ ва ҷалби бештари соҳибкорон чораҳои зарурӣ андешанд. бо дар назардошти зиёд шудани пасандозҳои бонкии аҳолӣ, ҳамчунин масъулони бонки миллӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳои молиявӣ ва қарздиҳӣ дастур гирифтанд, ки ҳамкориро бо аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳо боз ҳам хубтар ба роҳ монанд, зеро дар шароити имрӯзаи ҷаҳони муосир боварию эътимоди мардум ва соҳибкорон ба низоми бонкӣ яке аз муваффақиятҳои асосии иқтисоди миллӣ ба шумор меравад.
бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ ва коладор оид ба ҳуқуқи инсон вазифадор гардид ки корҳои фаҳмондадиҳиро дар байни аҳолӣ густариш диҳанд. кормандони ин сохторҳои давлатӣ бовар бар он доранд ки паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон воқеан ҳамчун як дастури раҳнамо барои пешрафту шукуфоии ҷумҳурии азизамон ва рушди бахшҳои алоҳидаи хоҷагии халқи мамлакат кӯмак мерасонад ва онҳо бо истифода аз татбиқи сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саҳми босазо мегузоранд. бо тамошои паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрвандони кишвар бар он назаранд ки бо такя ба дастуру супоришҳои роҳбарияти сиёсии мамлакат ки тариқи паёми имсола вазорату идораҳо пай иҷроаш муваззаф мебошанд ҷиҳати таъмини рушди минбаъдаи мамлакат иҷрои афзалиятҳои миллӣ ва дар ин асос баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешаванд ва мардуми кишвар ба зиндагии аз ин ҳам хубтару беҳтар сазовор мегарданд. дар воқеъ паёми пешвои миллат ба маҷлиси олии мамлакат пеш аз ҳама роҳнамои ҳаёт ба сӯи рӯзгори накӯву босаодати мардуми тоҷикистон ва ҳамзамон оинаи таҷассумкунандаи пешравиҳои имрӯзу фардои кишвар ба ҳисоб меравад, хулоса намуданд кормандони ин ниҳодҳои давлатӣ. паёми солунаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба мақоми олии қонунбарори мамлакат дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон фарогирии муҳимтарин паҳлӯҳои ҳаёти сиёсӣ ва иқтисодию иҷтимоии дохил ва хориҷи кишвар буда ин дафъа низ бо нишондодҳои дақиқу амиқ ироа шуд. кормандони вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон паёми сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ки тариқи ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ ва радиоии ҷумҳурӣ мустақиман пахш гардид дар якҷоягӣ тамошо карданд. дар соли 2022 ҷумҳурии тоҷикистон марҳилаи муҳими таърихиро паси сар намуда ба комёбиҳои назаррас ноил гашт. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маҷмӯъ соли 2022 барои тоҷикистон соли бобарор буд, зеро новобаста аз вазъи зудтағйирёбандаи ҷаҳонии муосир дар тоҷикистон нақшаву барномаҳо ҷиҳати таъмини рушди устувори иқтисодӣ муваффақона амалӣ шуданд. ҳамин аст ки нишондодҳои иқтисодию молиявии мамлакат дар сатҳи хуб қарор дошта барои боз ҳам беҳтар намудани он аз ниҳодҳои масъул масъулияти бештар талаб карда мешавад. аз ҷумла кормандони соҳаи молияи кишвар барои баланд бардоштани интизоми молиявӣ ва рақамикунонии соҳа муваззаф гардиданд. дар толори вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон тамошои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таври дастаҷамона сурат гирифт. тавре аз паёми сарвари давлат бармеояд дар соли 2022 тоҷикистон дар сиёсати хориҷии худ низ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида муносибатҳои худро бо як қатор кишварҳои ҷаҳон устувор намуд. вобаста ба он ки таҳдиду хатарҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ рӯз аз рӯз меафзояд ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд бо давлатҳои ҷаҳон аз самтҳои афзалиятноки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон боқӣ хоҳад монд. дар толори ширкати саҳомии холдингии барқи тоҷик роҳбарият ва кормандони ширкат, ҷамъияти саҳомии кушодаи тақсимоти барқ ва ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ низ аз паёми солунаи роҳбари давлат ба маҷлиси олӣ ба таври мустақим бархурдор гаштанд ва нуктаҳои муҳими онро барои фаъолияти минбаъда сармашқи кори худ қарор хоҳанд дод. зеро энергетика аз соҳаҳои афзалиятноки сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад ва метавонад дар самти боло рафтани иқтисодиёти мамлакат ва баланд гаштани сатҳи некуҳаволии мардум нақшгузор бошад. ҳамин аст ки бандҳои алоҳидаи паёми сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ин соҳа равона гашта масъулинро дар солҳои минбаъда ба тадбирҷӯӣ ва масъулиятшиносӣ бештар водор мекунад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон доир ба дастовардҳои соҳаи фарҳанг давоми солҳои охир таваҷҷӯҳ зоҳир намуда назди кормандони муассисаҳои фарҳангии мамлакат вазифаҳои мушаххас гузоштанд. ҳайати кормандони устурхонаи миллии тоҷикистон ки ҳамчун муассисаи фарҳангӣ дар ҳифз ва нигаҳдории мероси ниёгон саҳмгузор аст, низ аз паёми солунаи роҳбари давлат ба маҷлиси олии мамлакат ба таври мустақим бархурдор гаштанд ва нуктаҳои муҳими онро барои фаъолияти минбаъда сармашқи кори худ қарор хоҳанд дод. зеро ҳифз намудан ва эҳёи фарҳанги миллӣ аз соҳаҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад ва метавонад дар самти муаррифии кишвар дар арсаи байналмилалӣ нақшгузор бошад. дар маҷмӯъ дар паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ, таъмини рушди иқтисодӣ, саноат, энергетика, нақлиёт, алоқа, амният, тартиботи ҳуқуқӣ, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоӣ, ҷавонон ва варзиш ва сайёҳиро муайян намуда дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузоштанд.
паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ки тамоми паҳлӯҳои муҳими ҳаёти сиёсиву ҷамъиятии мардуми мамлакатро дар бар гирифта роҳи ҷомеаро барои расидан ба ҳадафҳои минбаъдаи рушди бахшҳои алоҳидаи хоҷагии халқи мамлакат муайян намуд, чун дигар вазорату идораҳои давлатӣ дар донишгоҳи миллии тоҷикистон, академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон, донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садр Динайнӣ, инчунин дигар муассисаҳои таълимӣ тамошо карданд. дар паёми навбатии худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст аз рушди бемайлони соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии мамлакат ибрози андеша намуданд. таълиму тарбияи насли наврас ва ҷавонон дар паёми навбатии роҳбари давлат аз масъалаи муҳим маҳсуб ёфта зикр шуд ки сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳо бояд беҳтар карда шуда, заминаҳои моддиву техникии муассисаҳои таълимӣ таҳким ёбанд то самарабахшии фаъолияти онҳо таъмин гардад. бо стандартҳои ҷаҳонӣ наздик намудани нишондиҳандаҳои таъмини сифат дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ҳамкории муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ бо субъектҳои бозори меҳнат ва беҳтар намудани дараҷаи рушди низоми инноватсияи миллӣ ва нишондиҳандаҳои аз худкунии технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ аз масъалаҳои дигаре буданд ки дар паёми сарвари давлат ироа шуданд. дар маҷмӯъ дар паёми имсолаи роҳбари давлат тазаккур дода шуд ки пояҳои истиқлолияти давлатӣ ҳамчун неъмати бебаҳо бояд боз ҳам устувор гардонида шаванд то миллати тоҷик дар фазои сулҳу субот барои созандагии ватан талош кунанд. илова бар ин, роҳбари давлат вобаста ба вазъи имрӯзаи ҷаҳон, бахусус шиддат гирифтани афзоиши хатари терроризм ва экстремизм, таваҷҷӯҳи ҷомеаро ба ҳифзи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, ҳимояи истиқлолияти давлатӣ ҷалб намуда, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомиро вазифадор намуданд ки бо ҳушёриву зиракии сиёсӣ ва баланд бардоштани донишу малакаи касбӣ, инчунин бо истифода аз шаклу усулҳои муосир муборизаро бар зидди терроризм ва экстремизм ва дигар қонуншиканиҳо тақвият диҳанд. тамошои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии мамлакат дар бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк низ бо иштироки шумораи кормандон сурат гирифт. татбиқи амалии ҳар банду нуқтаҳои ин санади барномавиро кормандони ин сохтори давлатӣ бобати таъмини зиндагии шӯистаи шаҳрвандони тоҷикистон муассир хонданд. бояд тазаккур дод ки дар таҷрибаи муосири ҷаҳонӣ дар ҷанбасти ҳар сол ва дар остонаи соли нав ба парлумони мамлакат ва дар симои он ба тамоми халқи худ паём ироа намудани сарвари давлат яке аз рукнҳои муҳими давлати соҳиби истиқлол ва рамзҳои асосии давлатдории демократии ҳуқуқ бунёд ба ҳисоб меравад. ироа шудани паём аз тарафи сарвари давлати тоҷикистон ва дар доираи манфиатҳои миллии мустақилона муайян гаштани самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷӣ ва дурнамои рушди мамлакат дар ҳақиқат тантанаи давлатдории миллӣ ва амалӣ шудани ормонҳои таърихи мардуми шарифи тоҷик аст. яъне паём суханони самимии пешвои миллат ба ҳар як ҳамватан, пайғоми пурифтихори насли имрӯз ба наслҳои фардо ва садои баланду созандаи давлату миллати тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад. хонандагону омӯзгорони коллеҷи кӯҳии тоҷикистон ба номи Сороҷон Юсупова низ дар якҷоягӣ ҷараёни ироаи паёми сарвари давлатро ба мақоми қонунгузор тамошо намуданд. сарвари давлат аснои суханронии худ ба масъалаи вазъи таълиму тарбия, баландбардоштани сифати таҳсилот ва соҳибкасб намудани ҷавонон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд ки ин дастуру ҳидоятҳо барои хонандагони коллеҷ дастурамали кори давоми фаъолияти минбаъда хоҳад буд. дар айни замон дар низоми сиёсии давлатдорӣ паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон санади расмӣ ва муҳими барномавӣ буда оинаи равшани рушди иҷтимоиву иқтисодӣ ва фарҳангиву сиёсии тоҷикистон, барномаи мукаммали кории тамоми ниҳодҳо ва қутбнамои ҳаракати устувори ҷомеаи мо ба сӯи ояндаи дурахшон мебошад. ин аст ки на танҳо хизматчиёни давлатӣ, балки тамоми мардуми тоҷикистон гаштаву баргашта ба ин ҳуҷҷати сарнависсоз рӯй оварда, мазмуну моҳияти олии онро сармашқи фаъолияти худ қарор медиҳанд.